бо як патент низ дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия дар бинои шуғли аҳолӣ ҷойгир мебошад. Яъне дар дохили ҳамун бино ҳамин чизои ба қайд мондагитона дар ӯ ҷарам ба қайд мегузонед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Бо диққат тамошо кунед ва ба дигаронам равон кунед. Бародаро, касе ки мехоҳад بداند که در روسیه رجیستراسیش در بازدانی هسته یا که انولیرovat شده یا نامری واتساپ میبره بنویسین проверкаи регистрация мекунад. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин эҳтимоли бекор кардани патент барои муҳоҷиронро рад накард. Дар вохӯрии рӯзи 18 сентябр бо вакилони Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод доданд ки низоми додани иҷозатномаи корӣ яъне ки патент барои муҳоҷирон бекор карда шавад. Системаи патент бояд бекор кард. исбот кардан мумкин аст ки воқеан ба коргар ниёз дошта бошанд нафарҳое ки бояд аз патент озод шаванд. Президенти Федератсияи Русия ба ин савол ва дар ин сухан чӣ гуфт? Таъкид карда гуфт ки мавзӯи муҳоҷират барои шаҳрвандони Русия ҳассос аст ва ҳукумат набояд вонамуд кунад ки мушкиле нест. Масъалаи бекор кардани патент бояд дар ин бора андешида шавад. ин низом ба таври васеъ истифода мешавад. Президент ҳеҷ эҳтимолеро рад накард. яъне ки дар бораи пешниҳоде ки ба президент шуд барои бекор кардани патент дар Федератсияи Русия, президент қайд карда гуфт ки ин бояд андешида, яъне ки фикр карда шавад ва ин чиза рад накардан. ва пештар мо видео карда будем дар ин масъала ки бо як патент низ дар чандин шаҳрҳои Федератсияи Русия тасмим гирифтагиянд кор кардана иҷозат битиҳанд. яъне ки ин аз моҳи октябр аллакай қувваи қонунии худша пайдо мекунад ва баъдан мумкин баъди ин ё ки баъди соли нав барои бекор карданаш ягон қарор қабул шавад ё ки ягон қонун ба имзо бираса. ҳозираш дар аниқ нест. танҳо дар як суханронӣ дар як ҷаласае ки аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия бо президент суҳбат карданд, ҳамин чиза пешниҳод карданд ва гуфта мешавад ки Владимир Путин ин чиза рад накард. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳем границаи Қазоқистон перескат кунед барои аз нав кардани документҳои худтон, номерошон мебурояд занг бизанед, шуморо меоянд аз дари хонатон мегиранд ва ба даста граница мегаронадон. як нафар нависондаи салом акаи Сорбон, дар бораи золотая корона мегуфтем қарздорам баромадагии май Россия. оз ман метавонам абрат набурам. дар ин масъала мо чандин бор равшанӣ андохтагием бародарои азиз. дар ҳолате шумо наметавонед даромада ба Россия ё дар ҳолате шумо баромада наметавонед аз Россия вақте ки золотая корона шуморо дар суд дода бошад. дар суд ки додагӣ набошад ягон монеагӣ намешавад то вақта. ҳасанов нависондай салом акаи Сорбон, мегуфтем ки ҳамин ҷои шиноснома ва раводӣ дар шаҳри Душанбе меган дар куҷо қарор дорад? камтарак фаҳмонед. ҳуҷҷата чиро проверка мекунанд? ҷои шиноснома ва раводид як корхонае аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Русия дар шаҳри Душанбе кушода шудагие ки дар бинои шуғли аҳолӣ ҷойгир мебошад. яъне дар дохили ҳамун бино як мақсад утоқе аст ки шаҳрвандоро қабул мекунанд. уҷа асос отпечатки мегиранд барои тафтиш кардани тамоми линияҳои Федератсияи Россия ки мисол шумо запрет дорен ё ки надорен, ё ки ҷарима дорен ё ки қарз дорен, ҳамаи чизора ба маълумоти шумо мерасонанд ва вақте ки шумо мерен уҷа муроҷиат мекунед ба камтараш мисол як ҳафта то 10 рӯза вақт меравад барои шуморо ҷавоб додан барои мушкилитон. ислом нависондай ассалому алайкум акаи Сорбон, ман приложение аминаро скачат кардам ва регистратсия кардам. госуслугда шарт ҳаст дар қайд мондан. бале, дар госуслуг ҳар як кадоми шумо вақте ки лични кабинет мекушоед ҳамин чизои ба қайд мондагитона дар ӯ ҷарам ба қайд мегузонед. ба хотире ки ҳозир ҳамин приложенияи амина ва госуслуг таҳти назорати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия қарор гирифтагиай ва махсус дар дохили ин приложения сабти ном кардани муҳоҷиро ҳамин мебошад ки мисол мақсад дар ҳолати ягон мушкилӣ таҳти назорат кишиден шуморо метавонанд дар ҳол дарёфт бикунанд. ва ҳозир бигӯем ки регистратсияи коғазӣ оҳиста оҳиста аз байн меравад ва ҳамин электрони чӣ хеле ки ҳозир пешкаш кардагиянд ҳамоми муҳоҷиро бояд ҳамин чиза истифода бикунанд. баҳром Шоев нависондай салом акаи Сорбон,
дар бораи квотаи студентҳо видео нашид кай мешавад. Насиб худо хоҳад рӯзои наздик мешавад. Дар бораи зиёд шудани квота барои студентҳо, барои шаҳрвандои тоҷик ки ба Федератсияи Россия сафар мекунанд ва дар оҷа таҳсил мекунанд. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сормон. Вақте ки патента мегирем, ҳозир трудовой договор ҳатмӣ ҳаст ё ки аз байн рафта куҷа? Трудовой договор ҳатмӣ шидагиач. Хеле ки медонен, аз моҳи январ касое ки патент мекунанд дар муддати 2 моҳ агар ки трудовой договор накунанд ва патенти трудовой договора ба МВД Россия уведомление рӯй накунанд, ана ҳамун патенти кардагитон аннулировать мешавад. Ба ҳамин хотир вақте шумо патента мегирен, 2 моҳа ҳисоб кунен аз рӯзи гирифтагитон ва трудовой договор бикунен ки патентон аннулировать шава, агар и ба зарари худтон мебошад. Аннулировать шид агар патент, мушкилиш ҳамие ки шумо то 1 сол дигар патент гирифта наметонед. Як нафари дигар нависондае ки дина 600 муҳоҷирора қапиданд. Бале, одамои бедокумент ҳаме қапанд ва депорт мекунанд, ба хотире ки то 10 сентябра муҳлат додагӣ буданд ба ҳама нафарое ки қарздор буданду бедокумент буданд. Бигем дар Россия авф шидагӣ буд, ҳамин хе бигем хато намекунем ва ҳамин одамое ки то 10 сентябра проблемаҳоро ҳал накарданд, ҳукумати Россия таъкид кард ва огоҳшон кард ки баъди 10 сентябр амалиётҳо, яъне рейдҳои вазнин ташкил мешаваду як лав ҳамаро депорт кардан мегиранд. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаро ҷамъбаст мекунем, саволо боша бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.